салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. 18 январ барои дӯстдорони варзиши ММА ба қавле туй аст. Медонед чаро? Конор Макгрегор ба майдони набард ё худ октагон бармегардад. Ин дар ҳоле аст ки Конор охирин рақобати худро моҳи октябри соли 2018 бар зидди уқоби доғистонӣ гузаронида буд. То ин ҷониб дигар ӯро касе назадааст. ҳарчанд берун аз октагон Конор баъзан солхӯрдаҳоро азият медод. баъди бох аз Ҳабиб ин аввалин рақобати ӯст ки бояд бо Доналд Серроне ба рақобат пардозад. Медонед нафароне ки чунин навъи варзишро таҳлил мекунанд чӣ назар доранд? аксарияташон баронанд ки Серроне қудрати шикасти Конорро дорад ва кафолат медиҳанд ки Серроне метавонад ӯро шикаст бидиҳад. Конор бар зидди хетерҳо дар саҳифаи твиттери худ алами дилашро холӣ кард ва гуфт ки чӣ касеро шумо ба ман баробар мекунед? ӯ навиштааст ки ман медонам ки замоне зиндагиро барои Серроне шум кардан метавонистам. ман фикр мекунам дар вазни сабук ӯ рушд кардан наметавонад. ӯ размгари вазни ниммиёна аст. ман дар дил ховазн ӯро шикаст медиҳам. ман ҳатто агар бемор бошам ин корро мекунам. ман мисли дигарон вазни худро сабуку вазнӣ намекунам ва аз ҳамин вазне ки дорам розиам. ман баргаштам ва шаби 18 январ аз ман ҷодугариҳои зиёде интизор бошед, гуфтааст Конор Макгрегори ирландӣ дар твиттер. ба фикри шумо Конор ғалаба кардан метавонад ё не? дастаи Интер мехоҳад Кристиан Эриксенро ба даста биёрад. ин дар ҳоле аст ки баъд аз овозаҳои зиёд атрофи гузариши бозингари Данияге аз Тоттенхем ба Интер футболбоз хостори маоши 10 миллиона дар як мавсим гаштааст. дастаи Интер баъд аз хомӯшии на он қадар тӯлонӣ дар мавриди хоҳиши Эриксен ниҳоят ба хулосае омад ки ба бозингар 7,5 миллион дар як сол бо ҷамъи тӯҳфа ё худ бонус то соли 2024 шартнома бибандад. Антонио Конте ба он хотир дар зимистон талабгори хариди Эриксен гаштааст ки дар сабқати чемпионӣ дар серияи А муқобили Ювентус дастаро боз ҳам ба қавле сахттар кунад ва рекордшикани Ювентус дар ин мавсим бошад. ба ин хотир чунин маблағи ҳангуфтро сарф мекунад. як сарчашмаи боэътимод хабар додааст ки Хави аллакай сармураббии Барселона аст. аммо то расман эълон кардан касе кафолат намедиҳад. дар ин маврид журналисти Bein Sports Халид Валид хабар додааст. ӯ навиштааст ки ҳамаш пагоҳ маълум мешавад. рӯзи хайрухуш бо даста ва расман сармураббӣ эълон шудани Хави дар дастаи Барс ва аввалин бозии даста бо сармураббигии ӯ. мо туро ёд мекунем Хави, навиштааст Халид Валид. ҳама интизори пагоҳ буданд ва расман дар ин маврид хабаре нашр гардид ки чунин сарлавҳа дошт. Хави сармураббии Барс шуданро рад кард. гуфта мешавад ки директори варзишии дастаи каталонӣ Эрик Абидал субҳи якшанбе бо Хави вохӯрӣ дошт ва ба хулосае омаданд ки Хави бояд то охири мавсим дастаи Ал-Садро сармураббигӣ намояд ва баъдан ба Каталония баргардад. дирӯз хабар расид ки форварди дастаи Барселона Луис Суарес осеби вазнин бардошт ва муддати барқароршавӣ беш аз 4 моҳро дар бар мегирад. ин барои дастаи каталонӣ фоҷиае беш нест. Луис Суарес дар 17 бозӣ аллакай 11 гол задааст. бино ба маълумоти RSC1 раҳбарияти Барселонаи Каталонӣ ба собиқ сармураббии Тоттенхеми лондонӣ ҳамватани Месси Маурисио Почеттино гуфтугӯ намуда пешниҳоди ивазнамоии Эрнесто Валверде дар вазифаи сармураббигӣ намудааст. пештар хабар дода мешуд ки сармураббии феълии бошгоҳи Қатари Ал-Сад ва тамриндиҳандаи асосии мунтахаби футболи Нидерландҳо Роналд Куман пешниҳоди Барселонаро рад намуданд. айни замон Почеттино чун номзади асосӣ ба вазифаи сармураббигии нилӯнориҳо шуморида мешавад. ёдрас мекунем ки Маурисио маснади сармураббигии худро дар бошгоҳи дигари Барселона ё худ Испаниол шурӯъ намуда буд. ин аргентинӣ ҳамчунин дар сафи сафеду кабудҳо чун футболбоз баромад намудааст. худи Барселона бошад айни замон мақомдори зинаи аввали ҷадвали чемпионати Испания буда. нилӯнориҳо дар 19 дидори анҷомдодаашон 40 хол касб карданд. дарвозабони маъруфи бошгоҳи Истиқлол Никола Стошич тарки чемпиони ҳашткаратаи мамлакат кард. ин дар ҳоле аст ки Никола баъд аз осеб дигар наметавонад дастаи душанбегиро ёрӣ расонад. табибон муддати барқароршавии ӯро 5 моҳ арзёбӣ карданд. гуфта мешавад ки Никола Стошич дарвозабони сербии дастаи Истиқлол барои ҳамешагӣ тарки бошгоҳи Истиқлол кардааст. ёдовар мешавем ки Никола Стошич бо дастаи Истиқлол 3 маротиба ҷоизаи беҳтарин дарвозабони солро соҳиб гаштааст. хайр, Стошичам рафт. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.